чинор яке аз намудҳои дарахтони зуд инкишофёбанда мебошад ки бо фароҳам овардани шароити хоси табиӣ хуб ба камол мерасад. Ин дарахт ҳамчун ҳифзкунандаи табиати атроф аз гармселу чангу ғубор, садо ва маҳдудкунандаи паншавии касалиҳои занбурӯғӣ ва ҳашаротҳои зараррасони зироатҳои кишоварзӣ ба шумор меравад. яке аз бузургтарин донишмандон ва пизишкони замони худ Абуалӣ ибни Сино дар асари илмияш оид ба хусусиятҳои мусбит доштани дарахти чинор дар ҳаёти инсон ва нигоҳ доштани солимии муҳити атроф ва ҷомеа андешаҳои ҷолиб дорад. дар табиат 10 намуди чинор ва 92 зернамуди он фаъолона инкишоф ёфта то 45-50 метр баланд қад кашида то 2000 сол умр мебинад. дар баъзе минтақаҳои хос он устувории танашро то хушкшавӣ нигоҳ медорад. дар солҳои 1970 ва 1980 ба шаҳри Душанбе дар дигар минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон чинорҳои шарқӣ, ғарбӣ ва дигар намудҳои он ворид гардида буд. асосан дарахтони чинор дар хиёбонҳои шаҳри Душанбе ва маркази шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ шинонида шуда буданд. аз ин рӯ дар он солҳо Душанберо шаҳри сабз ном мебурданд. аммо баъди додани хулосаи беасоси илмӣ ки гӯё чинор боиси фаъол кардани бемориҳои астма, аллергия ва таъсиррасон ба ҳолати роҳҳои нафас ва бинӣ аст, буридани чинорҳо дар солҳои 2000-2005 оғоз шуд ва дар як муддати кӯтоҳ чинорҳои бузурги аҳамияти экологӣ ва иҷтимоӣ дошта ба нестӣ расиданд. ҳолонки чинор дорои ягон барангезандаи касалиҳои харобиовар нест. танҳо чинор миқдори зиёди чангу ғуборро бо худ гирифта, ҳавои атмосфераро аз ғуборолудагӣ наҷот дода, дорои қобилияти устувор ба гармии тафсон мебошад. дар ҳолати шиддатнок шудани шамол, як миқдори чангу ғубор аз минтақаҳои захирашудаи чанги болои барги он ба атроф паҳн мешавад. дар сурати зиёд будани чинор ин ҳодиса рух намедиҳад. дар ҳамон давра барои сабшинг шофёбии чинор аз тарафи мутахассисон бештар аҳамият дода мешуд ва ин буд ки ҳамаи мо хуб медонем ки то солҳои 90 дар шаҳри Душанбе ва дигар марказҳои шаҳрҳо сабшинг шофёбии чинорҳо, суроби чинорҳо, ҷиҳати фоиданокии чинорҳо бо як дараҷае буд ки мардум аз он як ҳаловат мебуд. аҳамияти чинор пеш аз ҳама дар он аст ки як мувозинати табиӣ барои шароити мутаъддил нигоҳ доштани ҳавои атмосфера ва ҳамчунин нигоҳ доштани садои ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва кам кардани таъсири садоҳо ба муҳити одамое ки дар он минтақа фаъолият доранд равона карда шуданд. Чанор як хусусияти хубе дорад ки аз ҳавои атмосфера миқдори зиёди гарду чанг ғуборро ба худ ҷабида мегирад. вале аз чӣ бошад ки солҳои охир дидаву дониста дар бисёр кӯчаву шаҳрҳо минтақаҳои аҳолишӣ ба буридани чинорҳо даст заданд. ҳолон ки солҳои пешин ҳангоми буридани дарахтон аз тавсияи олимон бештар гирифта мешуд. чинор яке аз растаниҳое мебошад ки дар 15-солагии худ метавонад ки то 82 метр куб обро дар худ захира карда барои таъмини мувозинати мутаъддилии ҳавои атмосфера, яъне микроиқлими мутаъддил нигоҳ доштанро
меофарад ва ҳамарӯза чинорзорҳо барои солим нигоҳ доштани ҳавои атмосфера ва муҳити атроф яъне фаъолият доранд. дар ҳолате дар 1 гектар мавҷуд будани 30% чинорзор ҳолати такроран пош хӯрдани чангу ғубор ба атроф ба амал намеояд. Масалан, дар шаҳри Алмато зиёда аз 34-35% маркази шаҳр бо дарахтони чинор кабудизор карда шудааст. дар шаҳри Париж бошад то 40% ҳудуди он бо чинорҳо сабзпӯш шудаанд. нақши чинорҳо дар ҳаёти инсон ниҳоят бузург аст, зеро дарахти чинор яъне барги чинор қобилияти баланд аз ҳавои атмосфера ҷабида гирифтани газҳои зарарнок ва ғашиҳои моддаҳои зарароварро дорад ва дараҷаи таъсири моддаҳои заҳрнокро бартараф мекунад. Масалан, моддаҳои заҳрноке аз воситаҳои нақлиёт ҳангоми сӯзиши моддаҳои сӯзишвории сӯхтаро ҷабида гирифта ҳавои атмосфераро тоза нигоҳ медорад. аз давраҳои қадим одамон ҷои истироҳатгоҳи худро бо чинор сабзпӯш карда дар зери он истироҳат намуда боз ба фаъолияти меҳнатӣ машғул мешуданд. чинорзорон дар рӯзҳои гармии ҳавои дараҷаи гармияш 41-47 дараҷа устувор буда то 12-15 дараҷа гармии баландро пас менамоянд. аммо беасос буридани чинорҳо боиси зиёд шудани ҳодисаи гармсел дар шаҳри Душанбе то 60-70% афзудааст ки таъсири он ба ҳамаи мо маълум аст. чинор дарахти таъминкунандаи шароити мусоиди табиӣ барои инсон аст. шинонидани дарахти чинор услуби ба худ хосро талаб мекунад. бояд он дар масофаи 2 метр аз роҳравҳо, қубурҳои обгузар ва биноҳо ҷойгир бошад. масофаи байни чинорзорҳо на камтар аз 10 метрро ташкил кунад, зеро дарахти чинор сол то сол бузург шуда метавонад. аммо аз мушоҳидаҳо бармеояд ки дар парвариши чинорҳо ба ягон қоида риоя нагардидааст. ҳангоми шаклдиҳии чинор бояд танҳо бо маслиҳати мутахассиси соҳа амал намуд. дарахти чинор бояд то баландии 6 метр қисми навдаҳои поёнияш гирифта шавад. аз 6 метр боло барои суроби дарахти чинор таъсири манфӣ расонида ба вайронкорӣ даст медиҳад, зеро қувваи иловагӣ ба поён яъне системаи реша таъсир расонида онро пурқувват мекунад ки ҳангоми нодуруст шакл даровардани он ба системаи решаи чинор фишори иловагӣ ворид шуда инкишофёбии системаи реша фаъол мегардад. аз ин лиҳоз ба парвариши чинор танҳо бо маслиҳати мутахассис бояд кор бурд. инчунин дарахти чинори 18 сола аз 12 то 16 метри куби обро захира ва нигоҳ медорад. чинорзорон дар таъмини захиракунии об дар табиат, гирифтани пеши роҳи ташаккулёбии сой, фуруравии заминҳо, лағжиши замин, боди гармсел, бухоршавии об, бандшавии чангу ғубор, кам кардани таъсири моддаҳои заҳрноки газмонандро гирифта дар таъмини солимии табиат ва ҷомеа нақши созгории ҳаётофариро ба вуҷуд меоранд. чинор дӯсти беҳтарин ва ғамхори инсон ва мавҷудоти зинда аст. чинорро набуред, ӯ гунаҳгор нест.